салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯз ганҷинаҷона мактаб гусел карда истам. дамо беҳад ҳаво хунукай, борон боридай шав. ози ҳаво гирифтагиай, ба фикрам бо борон мебора. мо даиҷа да остановка истодагием, неки сиганон наёмада истанд. ба фикрам автобусам намебиёя. я ҳафта мактаб да набудем. имрӯз ина мактаб гусел карда истам. ҳолиам ганҷина касалай, муҳаммадам касал, хидмам бо айсар гирип шида истам. ҳозир гуфтам ганҷинара гусел мекунам, магазин харидкунӣ мерам. сиганоам омадан, ба фикрам автобус меоя. автобуси ганҷина наёмадак. ана ман чикати сигано мошиншон кача гирифта бурафтан. бовар кунед 10 та гудак да як мошин жигули да бо ҳамаи сумкошона да багаж партофтану сувор шидан рӯпарӯ бирафтан. ҳоли абеда насиб боша рафта гирифта мебиём духтармакон. ози боша ман магазин рафта истам. хона мерам, бачама чой метиму. ана баъд широша гарм мекунам, мехронам. ба насиб боша соатҳои 11-12 да мебурам. баъд чӣ мерам? поликлиника мерам. ина дӯстони азиз, ҳамахе раҳода рафта омада истам. беҳад бемадорам бо бӯи сигарету бӯи хай арақу парақам хе одамо чиян. барои ҳамин барои раҳм қурут гирифтам. чанд вақт буд, ма қариб як моҳ мешавад чун намедонам, куча набуромада будам, автобусода сувор шидагӣ набудам. ина даиҷа боша акон барои рафта омаданам дар кисам қурут мегардонам. даиҷа боша дӯстони азиз, ман мактаб омадам. имрӯз автобус наёмада буд. ина ака худам омадам гирифтани духтарма ҳоли даршон рафта истай. ман барвақт омадам. соат 1:30 то соат 3 мегардам акамҷода. ношургӣ маълимашон шава ки менависам имрӯз продлёнка ҳастай нестай, автобус мешава, рӯзда намешава. ягон чи ҷавобам надодак. маҷбур хестам омадам. гуфтам яке соати 2 да автобус биёд, духтарам бирава. оҷа ҳичка гирифташ наметавона. барои ҳамин барвақтарак омадам. рафтам поликлиника открепит кардам. ҳозир амҷа духтарам кати мерем дар поликлиника ҳамин белаусва закрепит мекунем. чимона картамона ба насиб боша хона мерем. даиҷа боша ман дадама ана базароӣ кардам. аҷа дадам рафта сосиска овардан бо як коробка. кӯдакон питсара ёд кардиам. ҳамин қамеко колбасаи ҳалол наёфтам. барои ҳамин гуфтам хай ябора бирем сосиска биёрем. ҳам сосиска тести мекунам, ҳам хай барои завтрак, ҳам бо ана питса мекунам. бегаҳи насиб боша. абеда ош, бегаҳда питса. беҳад сосискаҳои ба баракай дӯстони азиз. мумкин хай тарафҳои шумо дам ҳастай. ай ҳамиё ана вақте ки бо мезирбонӣ дар руған беҳад бо дам мекунад. ана хай бо пюрекати курдан мумкинай дата дар барш овда медушонӣ. барои ҳамин хостам ана сосиска биёрам. рости хушм надод. дадам ароӣ кардам, дадам овардак. барои обеда камтарак ош кардам. дӯстони азиз, рӯзи мо мерем ош мехӯрем. ина шавҳаракам нест ки ҳамин ошакора бихӯрад. беҳад бисёр кардам. дадам дар табақ намехӯра. дадам да ина отдельно бардоштам. иш ману кӯдако дай. хаймоам бисёр намехӯрем. баъд даиҷа боша камтарак салат кардам. салати свежи капусти нафорида истай. ана помидор бо дринкати кардам. ина қаламфур барои ман. мо дар иштиҳои таом. касоне ки хӯрда истанд шумодам ҳамчунин. дӯстони азиз, то охири навор канали моро дастгирӣ кунен. лайку комментариҳои худро дареғ надорен. ганҷинаи да автобус шинондам. ина ака ман хона рафта истам.
3 рӯз автобус наёмада буд. 2 рӯз хай хидим бурдим овардимаш. 1 рӯз нарафтем мактаб. ҳоли духтари ма ай синф намона шид ба ин прогулку нимон. ҳолам истодай. ҳавоҳо хунук шидай. ана ба фикрам барф мебора имрӯз пага. ҳавои барфай. рӯзое ки автобус набиёя рости хушум наметия ба автобусои раҳ бурам, барое ки ана то соати 3 духтар мехона. 2 та ки мерам, 2 та ки гашта хона мебиём. соатои 2 да бо ай хона мебурам. 2 та кати мерам, бо 2 та ки мебиём. рости ҳозир хеле қувватам надорум. ҳолиам бемадорум. духтармам худаш тамбалакай, ранги худам ана хушуш наметия мактаб брава. бо мега имрӯз ки может сегодня останусь дома. гуфтам не, мактаб мери имрӯз. ҳами қараҳа омадам, ҳолиам автобус истодай. ана 1-2 сигано наёмадиам ба фикрам. ҳаваёра нигоҳ дора. ман тарсидам, гуфтам автобус истодай 8:04 да омадай. гуфтам ха ҳоли меиста. ганҷина мега биё ки ҳозир мерава. Не, гуфтам ҳоли намерава. ина ман ганҷинара бо шинондам. ҳами қараҳа омадам. ҳолиам ҳайна кадай. ҳами қайсак метарсам. хӯрока кофтаистан дар пеши мусу. ба худо та метарсам ки иша бинем. худоҷоне, агар ҳами одам ай саг битарса, саг ба фикрам ана мефаҳма ки ҳами одам метарса, бо ба худо бу мекаша, як бора дил ма ларза мегира. ҳозир иҷа меистам ку то автобус рафтана. ина автобусшам омадаистай. ганҷинаҷона хай мегуму мерам хона. ина ҳозир мерава, разворот карда мегарда. ина бо ҳамиҷа хела то хонамона раҳай. ҳоли абед соати 2 автобус мераса. насиб боша ман ана 15 такамода ай хона мебурам. хай то расида омаданаша мерасам. хела ай остановка хонамон дур. ҳоли намедонам зимистонои хунукда духтар ма чӣ хел меёрам. ба умеди квартира нарафтан мо гудаком дар азоб. не дар иҷа бошад дӯстони азиз, хостам камтарак хамир кунам. ина шир дохтам дар иҷа 1,5 литр гарм кардам. ина рӯған, дрож, намак медозам, хамир мешӯрам дӯстони азиз. баъд насиб боша ин хамир ҳам кулча мекунам, ҳам барои кӯдакора питса мекунам. дигар сосиска харидем. ана кӯдакода ҳар чизак пазам, барое ки муҳаммадҷон ҳар саҳар мехезам. есть что-нибудь вкусненькое, гуфта ай хоб мехеза. барои ҳамин хостам барои муҳаммадҷон асос питса пазам. пага насиб боша ҳамин хамир камтара гирифта мемонам. ана бушава ҳамин рӯз, нашава пага сосиска в тесте мекунам. дар иҷа боша ман хамира шӯридам мондам. насиб боша 1-2 соат пас мераса. баъд бо хай навор мекунем. ина дар иҷа боша ман хамири питсама роз кардам дӯстони азиз. ина камтарак кетчуп кардаистам, камтарак майонез. ман барои питса овқат чизи бисёр намедозам. сосиска медозаму сир медозам. кӯдакои ман грибия нағз намебинанд, помидорам дар иҷа нағз намебинанд. ана бодринги салёни худам намедозамаш. питсаи простояк мекунем. ина дар иҷа боша сосискаора ҳамхе мечинам. муҳаммадҷон ждат дорад, ҳай питса мехӯрам гуфта. муҳаммад ё намехӯрӣ? мехӯрдай. бачаи ман
нағз мебина питсара. Як хамир дӯстони азиз ман яду чиз мепазам. Ана хайози бу навор мекунам, мебинем чӣ омода мекунам беҳад чизи осон. Ина акун шедра када сир мечошем дар руш. Ага бо питсаш мекунам бачанда. Ина дӯстони азиз омода шуд, ҳозир мепазем. ина даиҷа боша ман севам хеле куби кардам дӯстони азиз. Ана акун ман ира мемонам даиҷа. ина 6 та зуволача кардам. дадам ин курника беҳад нағз мебинам. тоҷикистондан бисёр мекардем. то ҳатто ҳамин хамири нон катиам мекардам, барое ки беҳад ба маззаи дӯстони азиз ҳатман тайёр кунем, барое ки сев дар хонаи ҳамаи мо ҳастай. ина ман ҳамаш дамондам. акун 1 қошуқчагӣ ай болошон шакар мерезем. беҳад ба маззаи барои чой кати хӯрдан. дадаи ман ширин мехӯрад, кай шириниро беҳад дӯст медорад. кай ҳамин нонам кунам, ҳатман ай ҳамин тайёр мекунам. ина дӯстони азиз аку тарзи печонданша нишон метиҳам. ранги ҳамин самбуса мекунему. ина хеле карда, лекин мобайниша ҳуй мемонем, барое ки севмон овушида набурояд. ина дӯстони азиз инам хеле кардам, якча хеле лодучка кардам, барое ки ҷо нашид. ина даиҷа боша 1 та кулча кардам. ина дӯстони азиз даиҷа боша сосиска в тести мекунем. инам хеле кардам, 4 дона мекунам, бисёр намекунам, барое ки ҳамаи чи 1 та карда истам, ҳар рӯз ширинӣ мекунам. инам хеле карда мепечонем дӯстони азиз. ина хай тайёр шид, бо нишонтон метиҳам. ина даиҷа боша курники моам тайёр шид дӯстони азиз. беҳад бӯи фасон дорад, ҳатман омода кунен, беҳад худшам ба мазза ҳай. ина пушаймон намешавем мода. ана иштиёи таом, касоне ки хӯрда истен шумодам ҳамчунин дӯстони азиз. ина даиҷа боша нони моам тайёр шид, бояд таи дига дар духовкай. ина бинед чӣ хел хушрӯ омад. мол лоймак, ширу роған катиай. хамир ма нишон додам чӣ хеле хамир кардам. ина дӯстони азиз пухтупазӣ ман ба охир расид. ина даиҷа боша сеско ман пухтам гирифтам, беҳад хушрӯак омад. ана якша ганҷинаҷон печонд. ина хай хеле шуд, хай ҷигабне, оли майда ҳай ёд мегирад духтари ман. инанам хеле шид, 4 та кардам. зато бо ина даиҷа курник аста, 1 та сосиска, 1 та курник. ана ҳозир мо чой мехӯрем.